салом дӯстони азиз, пешниҳод менамоям шӯрбои тоҷикӣ. Барои шӯрбои тоҷикӣ аввал равған мерезем. Баъди равған гарм шудан як дона пиёзро майда мекунем, меандозем. Гӯштро ҳамроҳ мекунем, камтар якҷоя сурх мекунем. Камтар ки сурх гӯшт шуд, як дона баргалскиро ва як қошуқ томатро ҳамроҳ карда камтар таф медиҳем. Баъди таф додан як дона сабзиро майда карда меандозем. Кадуро майда карда меандозем. баъди таф додан як қошуқ намак ҳамроҳ мекунем. ҳамон қадар агар маҳсулотҳои дарунаи шӯрборо сурх кунед, таф диҳед, ҳамон қадар ба фикри ман ки бамаза мешавад шӯрбои шумо. Картошкаро ҳам ҳамроҳ мекунем, каме таф медиҳем, баъд оби хунук мерезем. баъде ки оби мо ҷӯшид, луби ҳамроҳ мекунем. Лубиро пешакӣ тар мекунем, то ки тестар тайёр шавад. боз инҷа мошро ҳам пешакӣ тар мекунем, то ки тестар шӯрбои мо тайёр шавад. баъде ки ҷӯшид оби мо, лавровилист ҳамроҳ мекунем, каме мурч ҳамроҳ мекунем. шӯрбои мо тайёр шуд, дӯстони азиз. бениҳоят шӯрбо бомаза мешавад бо каду, бо наск, бо луби. ҳатман тайёр кунед. дӯстони азиз, дар комментария нависед, оё шумо шӯрбои табақакиро дӯст медоред ё ин ки не.